Ассалому алайкум дӯстон, шумо дар шабакаи Knockout.tg қарор доред ва мо имрӯзоиди тарзи бепул тамошо кардани турнири UFC 273 гап мезанем. Аз шумо танҳо лайк мондан аз тарафи мо бошад маълумоти муфид ва лозимӣ. аллакай ҳамин шаб дар Джексонвилл дар штати Флоридаи Амрико турнири калони UFC 273 баргузор мегардад ки мо шуморо 12 ҷуфт муҳориба интизор аст. Дар карди асосии турнир Ҳамза Чимаев бо ҷанговари бразилии Табор Гилберт Бёрнс набард мекунад. Худи турнир соати чанд оғоз мегардад? Худи турнир имшаба соати 1:00 ба вақти Москва ва ба вақти душанбе бошад соати 3 шаб оғоз мегардад. карди асосии турнир яъне баромади Ҳамзат Пётр бошад аз соати 5:00 ба вақти Москва ва ба вақти душанбе соати 7 саҳар оғоз мегардад. Турнирро аз куҷо бепул тамошо кунем? Дӯстон, дар ин навор мо ба хулосае омадем ки вариантҳои пулакии турнирро ба шумо пешкаш накунем, чунки ҳама бепул тамошо кардан мехоҳанд. аз ҳамин сабаб гапро зиёд намекунему дарҳол сухани асосии видеоро гап мезанем. мисли ҳар вақта силкаҳои тамоман бепули турнири UFC 273 дар шабакаи расмии Telegram канали Knockout.tg дастрас мегардад. барои ба Telegram канали мо пайваст шудан аз силкаи дар зери видео ва дар комментаре қарор дошта истифода баред. ана ҳамин силкаро дар зери видео ёфта зер кунед ва ба Telegram мо обуна шавед. ҳамчунин агар шумо силкаҳои дар Telegram мо буда тамошо кардан нахоҳед, пас аз шабакаи Match TV бепул тамошо кардан метавонед. аммо дар шабакаи Match TV танҳо карди асосии турнир аз соати 5:00 ба таври зинда яъне пахши мустақим пешкаши тамошобинон мегардад. ана ҳамин ду вариант дӯстон. аз мо танҳо ба шумо пешкаш кардан, интихоб кардан ин кори шумост. раҳмат ки видеоролика то охирша тамошо кардем. дар Telegram канали Knockout.tg во мехӯрем. то видеоролики навбатӣ, хайр.